Сози дигар. Раҳмат, ҷоникҷон, сози саломатию зиндагӣ. Шукр, ай шумо пурсем. Раҳмат. Язна чӣ пурсем? Ҳамин замона, замона безеб омада. Чӣ хел? Ҳама чӣ қиматӣ шидаги. Хел. Одаме бо одам фарзанд дошта боша, бо худаш мефаҳмад зиндагӣ чӣ хел қин шидагия. Хел, хеле бишуда, дига чӣ кор мекунӣ? Ҳа, язна дуо наметӣ, ман бирам, шаҳр мерам. Шаҳр мерам? Ҳо. Хахте эҳтиёт куҷро. Майли, я добта, язна. Сафари бехатар. Раҳмат, язна. Гап не, ширина, худо нигаҳбон. Майли. Хоб. Ҷоники, ҷоники, ҷоники. Ҳафт, ҳашта кӯдак. Мардакҷон, диди як азоби додарма. Ҳашт нӯҳ гудак ба даҳан осонай, бо темболи дар шаҳр зиндагӣ мекунад. Ку як роҳи осонша биё, як сабуктарак, як советиш битем, ки дар як рӯз 50-60 сомона нон мехарад. Хай, бо ту зиндагиро дидагӣ, бо мефаҳмӣ, ку як совети осонтар биёбтеш. Гӯш ку, занак. Охи, додари ту аввалиш ки бекалагӣ худш кардагия. Чӣ ба? Охи, ту наход дар ҳамин солу замон занат нӯҳ та фарзанд таваллуд кунад. Я памперс 2 сомон. Я ноне ки вақт шуда 20 дирам буд, 1 сомон, 1,5 сомон. Рост, рост, мардак, рост. Пули света дига чанд сум шид? Хай, мардак, бо худат, хай. Хай, дута фарзанд ки хушрӯ бухӯрон, бупӯшоншон, зиндагишон хел бухононшона. То ое ки ҳашта дигаш дар асона, дутара бухӯрон, бупӯшон, бухонон, басавод ку, дига давлат роӣ ку, бухонан, экзамен дига давлатуда биспоран, биед дар давлат хизмат кунам. Хай, мардакҷон, худат. Дар як рӯз ба ту мегӯ, ки 50-60 сомон да нон мехарад. Конечно, 50-60 сомон да нон мехарад. Барои чӣ? Барое ки ҳашта нӯҳта фарзанд дора, худаш қай 10 кас, занаш қай 11 кас, пули свет 12 кас, пули мусор 13 кас, налог 14 кас. Охи, мардак, дил ма якбора хунук кардӣ. Хай, совета да ӯ бугӯ, охи. Мегӯм ки, занак, агар гапи маро бигираку, бугӯша ки ай 50-60 сомонида ки нол мехӯраку, бугӯша ки 80-90 сомона хлеб бихӯраку, ганда арзонш меғалтад. Яке дар сарти гарени сатил қайзаде. Дабари ма буд. Ва! Ҷаб ҳарсе. Очта ки бо ба кӯчаи мо мегзарен. Ҷума брам. Та ба сарои дарозо, ба сарои деволо пойда, пойда. Бутес! Буте мара! Кадома зуре? Вали сар шуд, ку мехӯранд. Буте! Ку кадома зурен? Як қадам ба пеш биё, як ба як мезанем. Мара бес, мара ба камара ҳуҷа, ҳуҷа. Мена брам! Скарбес, Мена мерам! Скарбес, саманда. Қатиш мезан як ба як. Мешкарамуш! Як ба як мезанем. Ҳоҷа бара. Мешкарамуш! Ҳоҷа бара. Ҳоҷа бара. Ё! Мезани? Аҳо, мезан. Саманда. Ҳа. Дар замина мехоҳ бишараш, фаҳмидӣ? Нокаут мекунам. Баромадӣ. Якта. Ку ҷабиё? Ку ҷабиё, ку кадома зурен бо? Ҷабиё. Скар. Тика тикаш кун. Ҷабиё? Ҷабиё ту? Бо ту зури? Ку ҷабиё? Э, гӯш кун. Гӯш кун, як минут бест. Гӯш кун. Ян ҳамун бизанаша ки калаш банка тамад воридам куна. Биза, бача. Ҷабиё ту? Ҷабиё. Ҷабиё гуфтетам. Ҷабиё ту, чун мегрезӣ, номард? Иҷабиё, як ба як мезанем. Ман номард нестам, ти номард, фаҳмидӣ? Ман метарсам, ба сари скорый рафтестам. Ота, ота, ассалому алайкум, ота. Нағза тасос мошина шудаст та? Не, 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 ойнош хан тарға шуда. Чӣ кас бачаҷон? Ҳеч ёхи соз соз. Ай пахтачини омадем ака, ҳа мамона. Ана вақтишда мо ҳам пахта мечинем, бачаҷон. Ҳама ҳами якум курсора ку, ҳами институт ҳама мо рафтем пахтачини. 5 рӯз. 5 рӯз? Беч, о ман вақтишда пахта мечиндам. Ина, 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 ҳози ду дастгае ки ман кадаги, ҳамин ду дастга ҳамаш аз они ту. Фаҳмидӣ? Неки, неки мо та ку пахтачини зур мада маъқул шиду, неки як як чиё та. Чӣ? Як савол додам надонистум, е? Ана ман тира гуфтум, беҳаққи калалара бухон, бухон. Хеле саволам хиняй ку ина хита бугум ам савола. Ё ку кани галзан? Мара медонӣ чӣ савол метаҳам? Хай. Фарз карда мегам али. Ина дари пахтада мега духтарак пахта чиндестай. Дуруст, Ту як санг 1 килоара мегири мери пешам духтар. Хоб. Ӯ духтар 1 кило пахта чиндагиай. Ана муро бар бикаш мега санг баз 1 кило санг баз бина 1 кило пахта. Ту ҳаминро ба надонистӣ? Ба ман медонӣ чӣ гуфтам? Чӣ гуфтӣ? Ту муаллим. Ӯ духтар худаш тоқа пахта чиндестай. Гуфт ки ҳо. Гуфтум ман 1 кило санга мегирам пеши ӯ духтар мерам пахтаи ӯ духтарро мегирам. Гуфт ки ҳо. Ман гуфтум ҳе муаллим ӯ дари пахта да духтар худаш тоқа боша ку? Ӯ положение дига не санг дар ӯ мезана не пахта. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ана. Иҷара нигоҳ ки, дарозии замина нигоҳ ки. Ина иҷа хона месозем, иси яқат агарот мекунем, тарбуз мекунем, каду мекунем, иса агарот мешавад. Ана. Ассалом ака. О, алейкум ассалом апа. Чӣ кор кардӣ дар иҷа? Инам иҷара апа гирифтам, хушбахтии ман ҳамин замина. Ира нигоҳ ка апа. Иса агарот мекунем, иҷа хона месозам апа. Чӣ хеле замини ту? Замини ма иҷа апа. Чӣ хеле замини ту? Ин замин замини ма ҳай. Ина сертификаташ, ина қаророш. Э, апа. Ина, ина сертификат. Замина ма харидагиам. Ин сертификати ту кор намеояд. Ина сертификат, ина қарор, ина ҳамаи чиз дар дасти ма ҳай. Замин замини ма ҳай. Иҷа ҷои агароти ма, иҷа ҷои хонаи ма ҳай. Ту бо чӣ мегӯй замин замини ма ҳай мегӯй? Иҷара ма харидагиам. Бози ма занг мезанам, ма гап мезанам. Занг биза, занг биза, мара ки метарсонӣ занг биза. Замина ма харидагиам, чизе ки ма мешносам. Мумкин аст апа замин. Бози ма занг мезанам. Алло, салом алейкум ака. Ту чӣ хеле инсонӣ? Ту чӣ хеле одами инсоф дорӣ ё надорӣ? Ту чӣ хеле ки инсоф дорӣ, а? Ту инсоф дошта бошӣ, ту як замина дар 2 нафар мефурӯшӣ. Тез ба ҳамин ҷара биё дар сари замина биё ин масъаларо ҳал кун. Ту як замина дар 2 нафар, ман нафаҳмидим тура. Ту як замина дар 2 нафар мефурӯхтай. Ту инсоф дорӣ ё надорӣ? Тез ака ба сари замина биё, ҳаминҷа маслиҳата ҳал мекунем. Тез ку. Мо иҷдатат мекунем, майлиш хоб. Ту чӣ хел замин замини ман? Ман 10 сотиха пул додам, харидам, ту бегӯй замин замини ман. Ман медонӣ замингира чӣ кор мекунам? Э, апа, дар асабон бозӣ накун, ина сертификат, ман сертификат. Ман дар асаби ту кор надорам. Замин замини ман пул дода 10 сотих харидагӣ, ман пага стройка ма сар мекунам. Ту бо ба кадом ҳарот гап мезанӣ? Ҳозир бес майра медонам чӣ кор кунам. Ин замин замини ман ҳай, истоик шуда дар ин. Ман нафаҳмидам тура. Ҳозир бес биёя ба ман хати чӣ намефаҳмам. Замина ман пул дода харидагӣ. Ту медонӣ апа? Салом. Э, ака, ту медонӣ ки ту моро чӣ кардӣ? Ту инсоф дорӣ? Бештар ман ранги оромона қайш мо гап занам. Чӣ гапа шумо омадаи сабт сагорят кичик ворӣ? Ин замин ин ҳамин замин барои замин хитонам мекушанд дига барои замин. Э, ака, ту инсоф дорӣ, ту фикр намекунӣ ки ман пулай куҷо ёфтум, меҳнат кардам, заҳмат кашидам, ман замин замина харидам. Ту 10 сотиха дар ма фурӯхтӣ, иш омада мега замини ма ҳай. Ту чӣ хел инсонӣ? Ту ҳаққ дорӣ ё надорӣ? 4 нафари дигатон накуҷай? Чӣ? Ман замина дар 6 нафар фурӯхтам. Чӣ хеле? Чӣ хеле? Чӣ хеле, чӣ хеле ака? Чӣ хеле? Ман ин замина ба ӯ хотир дар 6 нафар фурӯхтам ки шумо сарҷамъ шед ранги инсон як маслиҳат кунед, 6 нафара ҳамин замин дар як хона нею як дом бисозем.